ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷей. дӯстони азиз, дар имзо навор 13 мошини арзон омода кардагим пешкаш мо мекунем. мошинҳое ки шумо гуфтадун дар ҳамҷо ҳузур дорад бародарон. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро лайк гузоред дӯстон ва дар комментариё нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. агар шумо ҳама хел мошини фурӯшӣ доред ё ки хона, замин, квартира, дар ватсап ва дар имо моро мекунем бародарон, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонӣ бародарон. ва бошад наворро сар мекунем. хоҳиш мекунем аз шумо ки навори моро подлица кунед рафтем. якум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ваз 2114 молодёжная соли бароиши 2006 сидушуриш бензини холия дӯстон. мошин умуман газ зедагӣ нестай. объем мотори гӯшаш инжектора, коробка передача механикай. системаи мошин беҳтарин бародарон. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, ҳуҷҷат дорад, кам мондаги ҳуҷҷатош. мошин кагнада балалои 80% дорад, хадавой дорад миёна дӯстон. мошин қарор дар ноҳияи Муъминобод, нархаш 21500 сомона бо курси имза гирем 139000 рубл мешавад. мошин сирош нафурӯхта мешавад. кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем гуфтагай. марҳамат дӯстон, 21000 сомон. мошин дар Муъминобод, марҳамат. дигар маълумот чахтон гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз остай Opel Astra F хачибека соли бароиш 1996 сидушуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литрай, коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин как надар бародарон. мошина дигар маълумотча бо телефон метиҳем гуфтагай. мошин ҳуҷҷат дорад бародарон, тайёрай. қарор дар шаҳри Ваҳда, нархаш 25000 сомона бо курси имза гирем 162000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтагай. ҳамин хачибек кадоми харидори аниқай беин мошина бинем гуфтагай. варианти алиши ҳам дорад дӯстон. агар мошини алиши дошта бошем вариантро пешниҳод кунед марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо дӯстон астай ваз 2107 Свети Саузай соли бароиши 2000 сидушуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литрай, коробкаш механикай бародаро. системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз. маълумоти пурраша бо телефон мегӯем гуфтагай. салонш тоза беҳтаринай кожни. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 8000 сомона бо курси имза гирем 51000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзон мекунем гуфтагай. ай 8000 сомон. марҳамат бародарон, агар шумо харидор бошед занг занед, дигар маълумоти пуррашахтон гирем. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон астай Hyundai Starik вагония соли бароиши 2001 сидушуриш гази холия заводскоя. объем моториш 3 литрай, коробкаш механикай бародаро. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин ҳуҷҷат дорад, 1 сола, 4 балони нав дорад. мошин как надай ягон ҷош камбуд надорад бародаро. дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай. ягон камбуди надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархаш 6000 сомона бо курси имза гирем 389000 рубл мешавад. мошин бе камбуди гуфтагай. хай қимат тамомаш арзонае дӯстон. бо хай одамое ки ҳай кардагиам медонам бародаро. агар шумо харидор бошед занг занед, дигар маълумоти пурраша метиҳанд. хоҳиш кардагай ки одамое ки намехаранд беҳуда занг назананд. илтимос беҳуда мисол чӣ накунанд. марҳамат дӯстон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Toyota Mark II бародароне ки хоҳиш карданд ки мехоҳем мошинро монем. соли бароиши 1994 аст. сидушуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 2 литрай, коробка передача автоматай бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. мошин нахаду кор мекунад. дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай соҳибуш. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 26000 сомона бо курси имза гирем 168000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтагай. мошина бо арзон мекунем. муомилаи бародарӣ дорад гуфтагай соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. дигар маълумоти пурра бо телефон марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. дӯстдорони Daewoo Lacetti дӯстони азиз соли бароиши 2008 сидушуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литрай, коробка передача автоматай бародаро. системаи мошин беҳтарин дӯстон. 4 балони нав дорад дӯстони азиз. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, хадавои нав кардагай. кожни салон дорад, краскаи раднои худчай кондитсионер дорад, кор мекунад. объем моториш 8 вагони задагай гуфтагай. нав задагай. мошин умуман ягон расход надорад гуфтагай. заводской ҳама чизои худчай. дигар маълумоти пурраша бо хумо метиҳем гуфтагай. мошин қарор дар шаҳри Ваҳда дӯстон. нархаш 34000 сомона бо курси имза гирем 220000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагай. савдои хуб дорад.
ай 34000 сомон бо арзон мекунем гуфтаги соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. дигар маълумоти пурраша айхтон гирен. айхчон марҳамат. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯши мо дӯстон ҳастай Daewoo Tico соли бароиш 1994 сӯзишвориш бензини холе. мошини умуман газдагӣ нестай. объем мотораш 0.6 литр. коробка передаша механикае. ҳолати мошин хуб ай дӯстони азиз. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. дигар маълумоти пурра бо телефон. мошин қарор дар шаҳри Турсуда дӯстони азиз Регарда. нархаш 14000 сомон бо курси имза гирем 90000 рубл мешавад. мошин как надай гуфтаги соҳибуш. дигар маълумот бо арзон мекунем гуфтаги 14000 сомон. агар шумо харидор бошен занг занед. дигар маълумоти пурраша метиҳанд дӯстон. мо навруна давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳастай Daewoo Nexia дӯстони азиз. соли бароиш 1996 сӯзишвориш газ бензин дорад. кор мекунад. объем мотори 1.6 литр. коробка передаш механика. мошин 100% гуфтаги соҳибуш. мошин нахада ҳуҷҷат дорад нагуфтааст чанд хат дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар Қурбонтепа бардорон. нархаш 12500 сомон бо курси имза гирем 81000 рубл мешавад. бо савдо дорад гуфтаги арзон мекунем гуфтаги кадоми харидори аниқай. рақамошон дар рӯи экрани шумо. агар шумо харидор бошен занг занед. дигар маълумоти пурраша гирем. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯши мо дӯстони азиз ҳастай молодёжни мошина ваз 2109 спортивни кардагӣ Канада дискописка задагӣ. соли бароиш 1994 сӯзишвориш газ бензин дорад. кор мекунад. объем мотори 1.4 каммасраф ай дӯстон. коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин бародар. мошин 4 баллони 80% дорад. баллонош соза хадавой дорад. ҳуҷҷаташ бучидаги гуфтаги ҳуҷҷат надорад бучидаги. дигар маълумоташ бо телефон метиҳем гуфтаги соҳибуш худуш. мошин қарор дар шаҳри Истаравша. нархаш 6000 сомон бо курси имза гирем 38000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтаги бо арзон мекунем гуфтаги. маълумоти пурра бо телефон гуфтаги соҳибуш. марҳамат дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумот бо телефон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши мо дӯстон ҳастай Lada Priora молодёжна дӯстони азиз. соли бароиш 2008 сӯзишвориш газ бензин дорад. кор мекунад. объем мотори 1.6 литр. коробка передач механика. системи мошин беҳтарин дӯстони азиз. моторош 100% кор мекунад. газ деврачор дорад. 4 та электропакет дорад дӯстон. мошин ягон камбудӣ надорад гуфтаги. баллонош миёна хадавой дорад. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 24000 сомон бо курси имза гирем 155000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтаги бо арзон мекунем. муомилаи хуб дорад. бародари муомила дорад гуфтаги. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумоти пурраша метавонед хитон гирем. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯши мо дӯстон ҳастай ваз 2115 молодёжна бародароне ки хоҳиш карданд. соли бароиш 2004 сӯзишвориш бензини холияй. мошин умуман газдагӣ нестай. объем мотори 1.5 инжектора. коробка передач механика. системи мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. центра замока задагӣ пӯшидагӣ надорад. фарои ксенин дорад гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 20000 сомон бо курси имза гирем 129000 рубл мешавад. мошин бо савдои хуб дорад гуфтаги. кадоми мошинхари аниқай биен мошина бинен. бо савдо мекунем гуфтаги. мошин барои ҳаракатан тайёрай. марҳамат. дигар маълумоти пурраша хитон гирем бародаро. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯши мо дӯстон ҳастай ваз 21 бародароне ки бисёр хоҳиш мекунанд ки ҳамхи мошино монем. соли бароиш 2001 сӯзишвориш газ бензин дорад. кор мекунад. объем моторош 1.6 литр простой. коробка передачаш механикай. системи мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин 4 та диска дорад. 4 та баллони нав дорад. аккумулятори нав 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтаги. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар Қурбонтепа дӯстон. нархаш 14300 сомон бо курси имза гирем 90000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтаги. харидор бошад бо муомила дорад гуфтаги соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумоти пурраша хитон гирем. марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯши мо дӯстони азиз Хаммер ҳастай молодёжни. соли бароиш 2007 сӯзишвориш газ бензинай. объем мотори 3.5 литр. коробка передач автоматай. системи мошин беҳтарин дӯстони. мошин баллонош 80%. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. дигар маълумоти пурраша
бо телефон метиҳам гуфтагай мошин қарор дар шаҳри хуҷа нархаш 120,000 сомона бо курси имза гирем 779,000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзон мекунем гуфтагай. Варианти алишиам дорад дӯстон. Ягон мошини алиши дошта бошед вариантона пешниҳод кунед. Хоҳиш кардагай ки бо беҳуда занг назанам гуфтагай. Беҳуда мисол вақти моро нагиранд. Кадоми харидори аниқай гуфтагай занг занам гуфтагай. марҳамат дӯстон шумо харидор бошед дигар маълумотша гирен. ин буд 13 та мошинои фурӯши мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.